бинандаи азиз, бори дигар салом мегӯям ба ҳамаи онҳое ки ин лаҳзаҳо моро тамошо доранд ва Шалои Гулхоҷа ҳастам ки чун ҳар рӯз дар ҳамин вақт бо шумо мулоқот мекунам ва шуморо дар ҷараёни хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳон мегузорам ва албатта агар бинандаи доимии Радиои Озодӣ бошед, пас медонед ки ҳоло ва дар ҳамин вақт, яъне соати 10 ба вақти Прага, ман сархати хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳонро барои шумо мегӯям ва баъд аз 3 соат дигар баъди ин барномаи хабарии Радиои Озодиро пешниҳоди шумо хоҳем кард бо тафсири ин хабарҳо. Хуб, Қори Носирро ҷустуҷӯ мекунанд. Мақомоти Тоҷикистон парвандаи Носирхоҷа Убайдовро ба Интерпол додааст. Ӯ ба ташкили эҳтиёти ҷиноӣ ва терроризм муттаҳам аст. Ҷустуҷӯи байналмилалии Қори Носир ба гузашти тақрибан 1.5 моҳ аз ҳамла ба ҷавонгардони хориҷӣ дар Данғара сурат мегирад. Мақомоти тоҷик бар ин назаранд ки ҳамларо Носирхоҷа Убайдов аз хориҷи кишвар таҳризӣ кардааст. Тафсилоти ин хабарро дар барнома бароятон мегӯем ва ҳамчунин мебинем ки муҳокимаи ягона ҳамлавари зиндамонда кай шурӯъ мешавад. Нахустин эстакада ва ё роҳи чандқабата дар Душанбе дар пойтахти Тоҷикистон аввалин роҳи Седабақаро боз карданд. Сохтмони роҳ 2 соли қабл шурӯъ шуда буд ва аз назди ҳайкали Абу-Али ибн Сино то дарвозаи ғарбии шаҳри Душанберо дар бар мегирад. Ҳадаф аз бунёди ин тар беҳтар намудани шароити ҳаракат ва таъмини бехатарии ҳаракати нақлиёт ва раҳгузарон гуфта мешавад. Пешниҳод дорам ҳамроҳ бо мо аз дурбини наворбардорони ҳамкоронамон ин роҳро тамошо кунед. Як рӯшанфикри тоҷик ва фаъоли ҷамъиятии тоҷикро ки аксари вақт зидди ифротгароии исломӣ садо баланд мекунад, барои чунин назарҳояш ба Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон даъват карданд. манзур аз Абдуқодири Абдуқаҳҳор, рӯзноманигори тоҷик аст ки ҳатто дар суҳбаташ бо Радиои Озодӣ ҳам гуфта буд ки барои иншои назарҳояш дар бораи арзишҳои динӣ зери тӯзёнаи танқиду таҳдиди гурӯҳе дар Фейсбук қарор мегирад. Ӯ бо таассуф гуфта буд ки дар ин шабакаи маъруф миёни корбарони тоҷик бисёр андешаҳои ифротӣ афзоиш ёфтааст. Пас чаро Абдуқодири Абдуқаҳҳорро ба Вазорати корҳои дохилӣ даъват карданд? Баъди 3 соат хоҳед фаҳмид. Ҳақ ба ҳақдор расидааст. Аз мулое ки қаҳрамони навори шаҳвонӣ буду дар интернет паҳн шуд ин навор узр пурсиданд. Ин мулло дар паҳн намудани навори мазкур кормандони полисро айбдор кардаву ҳатто ба додгоҳ муроҷиат кард. ҳоло ин мулло чӣ мегӯяд? Яке аз мавзӯъҳои дигари барномаи мост. Мақомоти Вазорати Маорифи Тоҷикистон ва Донишгоҳи Осиёи Марказӣ созишномаи ҳамкориро ба имзо расонданд. Бар асоси ин санад Донишгоҳи Осиёи Марказӣ дар шаҳри Хоруғ уҳдадор мешавад ки дар самти тарбияи мутахассисони маълумоти олии рақобатпазир дар бозори кори дохилӣ ва хориҷӣ дар улуми гуманитарӣ, табиатшиносӣ ва дақиқ амал кунад. Хуб, бояд бигӯям ки Донишгоҳи Осиёи Марказӣ 18 соли пеш ҳамчун донишгоҳи дунявӣ бар асоси шартномаи байналмилалӣ аз ҷониби президентони Тоҷикистон, Қирғизистон, Қазоқистон ва пешвои Исмоилҳои Ҷаҳоншоҳ Карим Оғохони 4 таъсис ёфтааст. Интизор меравад ба зудӣ шаҳри Хоруғ кампус ё бахши ин донишгоҳро боз кунад ва донишомӯзон метавонанд дар он ҷо бихонанд. ва варзишгарони тоҷик дар севумин бозиҳои ҷаҳонии кӯчиҳо дар вилояти Иссиққоли Қирғизистон 2 медалро соҳиб шуданд. Медали нуқраро ба мунтахаби Тоҷикистон Фарҳод Анақолов дар намуди куштии кураши қирғизӣ дар вазни мутлақ овард. Намояндаи дигари Тоҷикистон Анвар Ҳасанов дар мусобиқаи куштии паҳлавонӣ дар вазни зери 80 кило соҳиби медали биринҷӣ гардидааст. Ба ҳамин тартиб дар ҳисоби умуми дастаи Тоҷикистон дар мақоми 16-ум аст. Бинандаи азиз, хабарҳои аз ин бештарро ман дар барномаи хабари Радиои Озодӣ баъд аз расу 3 соати дигар дар пахши мустақим дар канали Озодӣ видео YouTube пешниҳоди шумо хоҳам кард.